фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти босамари кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ҳамеша зери таваҷҷӯҳу дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, базаҳои моддиву техникии ин ниҳоди ҳаётан муҳим давра ба давра мукаммал гардонида мешаванд. Ба ифтихори гиромидошти рӯзи парчами давлатӣ ва сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бинои маъмурии Маркази миллии таълимии Кумита ва бунгоҳи тиббӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Ҳамзамон як мошини ёрии таъҷилӣ ва нақлиёт барои бурдани корҳои ҷустуҷӯии минаҳо, инчунин таҷҳизот барои пешбурди фаъолияти наҷотдиҳандагон ба истифода дода шуд. воситаҳои нақлиётӣ ва таҷҳизот дар чаҳорчӯби лоиҳаи муштараки Кумита дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд харидорӣ гардида, дастраси кормандони ин ниҳод карда шуд. Ин маркази таълимӣ барои омодасозии наҷотдиҳандагони Тоҷикистон ва кишварҳои Осиёи марказӣ бунёд гардида, иншооти зертобаи он марҳила ба марҳила бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида мешаванд. Пойгоҳи таълимии ҷумҳуриявӣ як маҷмӯаи махсус гардонида шуда мебошад, ки бо дар назардошти хусусиятҳои минтақа барои омодагии ҳамаҷонибаи амалии дастаҳои наҷотдиҳӣ ташкил шудааст. Наҷотдиҳандагон дар майдони озмоишӣ навъҳои муосири таҷҳизотро месанҷанд, технологияи навтарини гузаронидани корҳои наҷотдиҳӣ дар ҳолатҳои садамаҳои гуногунро меомӯзанд ва амалиёти тактикиро дар рафти корҳои наҷотдиҳӣ такмил медиҳанд. Пойгоҳи мазкур дар дараи Қаратоғи ноҳияи Шаҳри Нав дар майдони 28 гектар ҷойгир буда, корҳои таъмиру азнавсозӣ дар он ба 3 марҳила тақсим карда шудааст. айни замон марҳилаи дуюми корҳои бунёдӣ идома дошта, баъди пурра ба истифода додан он аз биноҳои таълимӣ, маъмурӣ ва истиқоматӣ, ошхона, толор ва майдони варзишӣ иборат хоҳад буд. дар идомаи корҳои бунёдӣ ҳамаи биноҳо ҷиҳозонида шуда бо системаи гармидиҳӣ қувваи барқ таъмин гардида, саҳни он кабудизор карда мешавад. тибқи иттилоъ баъд аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин мавзеъ барои наҷотдиҳандагон аз кишварҳои дигари минтақа омӯзиш ва баргузории тамринҳои байналмилалии наҷотбахшӣ баргузор карда мешавад.